расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни чорум рақами рейтинг Марлон Вера ва панҷум рақами рейтинг Кори Сендхаген рӯзи 18 феврал дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардаем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов ба чемпиони ҳозираи Eagle FC дар вазни миёна Даурен Ермеков ҷавоби сахт дод. Фаридун дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: ассалому алайкум ба ҳама. дар директ бисёр савол медиҳанд ки акнун дар куҷо баромад мекунӣ. пешниҳодҳо зиёданд. ҳозир омӯхта истодаем. аммо ман бо ин шахси дурӯя кори нотамом дорам. хеле сахт чеҳраи ӯро шикастан мехоҳам. баъди барҳам хӯрдани муҳориба суханҳои Дауренро шунидам ва ба худ фикр карда гуфтам ки шахси бад набудааст. аммо баъди як ҳафта пости ӯро дида фаҳмидам ки ӯ боз як дурӯяи дигар аст. мутаассифона ва хушбахтона барои ӯ лигаи Eagle FC шартномаро қатъ кард ва ин муҳорибаро дар лига намебинен. аммо ба ҳар ҳол агар ки шумо ин чемпиони қалбакиро бе ягон шартнома диҳен, пас ман тайёрам ки бо шодӣ ҳатто бе пул зидди ӯ муҳориба гузаронам. агар ҳатто дар лига нашава, пас ман тайёрам ки ба зали ту биём ва дар он ҷо ин саволро маҳкам кунем. дар Қазоқистон, дар Грозный ё ин ки дар Москва фарқ надора, навиштааст Одилов. ва дӯстон, чӣ гуна ки мо дар наворҳои гузашта гуфта будем, онҳо бояд ки муҳориба гузаронанд ва бояд ки дар ин қуввозмоҳии худ нуқта гузоранд, чунки чунин гапу корҳо бисёр мешава. ва чӣ гуна ки мебинем Фаридун Одилов барои чунин муҳориба омода аст, аммо Даурен омода ҳаст ё не, фикр мекунам ки ба наздикӣ мо ин чизро мефаҳмем. шаби гузашта дар турнири ACA 150 Аъзам Ғафоров рақиби худ Азамат Пушуковро ба нокаут равон карда ғалабаи хеле дурахшон ба даст овард ва баъди муҳориба ӯ миннатдории худро ба ҳамаи мухлисонаш ва шахсоне ки ӯро дастгирӣ карданд расонд ва ҳамчунин Аъзам ба ҳамдаста рақиби пешина ва чемпиони вазни худ Имран Букуев муроҷиат карда гуфт ки ба ӯ саломатӣ хоҳон аст. ва боз Ғафоров ба президенти клуби Аҳмад Абузайд Висмурадов муроҷиат карда гуфт ки бояд боз ба ӯ Мерседес туҳфа кунанд. ва дӯстон, бояд қайд кард ки Аъзам Ғафоров клуби Аҳмадро муаррифӣ мекунад ва чӣ гуна ки ҳамаи мо шумо медонем ин клуб ба ҷанговарони худ туҳфаҳои қиматбаҳо туҳфа мекунанд ва ба Аъзам Ғафоров низ аллакай як маротиба Мерседес туҳфа карда буданд ва умедвор мешавем ки боз ба ӯ ягон туҳфаи қиматбаҳо медиҳанд ё ин ки ҳаддиаққал $50,000 бонус барои беҳтарин нокаути турнир медиҳанд, чунки дар вазни 57 кг рақибро ба нокаут равон кардан хеле душвор аст. аммо ба ин нигоҳ нокарда Аъзам рақиби худро ба нокаути хеле вазнин равон кард ва дар турнири ACA 150 нокаути Аъзам ягона нокауте буд ки бо як зарба рақиб афтид ва ман фикр мекунам ки ӯ албатта ки сазовори бонус аст. шаби гузашта ташкилоти UFC ҷанбасти сол гузарониданд ва беҳтарин муҳорибаҳо ва беҳтарин ҷанговарони худро интихоб карданд ва ҳамин гуна ҷанговари сол Алекс Перейра шуд. аз байни занҳо боша ҷанговари сол Вейли Жанг шуд. муҳорибаи сол муҳорибаи Ирҷи Прохаска ва Глове Тейшейра шуд. нокаути сол нокаути Леон Эдвардс дар муҳориба зидди Камару Усман ва сабмишини сол ин сабмишини Чарлз Оливера дар муҳориба зидди Ҷастин Геҷи шуд. ва дӯстон, дар он ҷо боз бисёр ҷоизаҳои дигар буданд, аммо мо ба шумо аз ҳама муҳимтарҳояшро гуфтем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то бозидид хонободу сарбаланд бошен.